20 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Ховалинг бинои осорхонаи таърихии кишваршиносиро ба истифода доданд. иншооти нав дар асоси дастуру ҳидоят ва сиёсати муваффақи фарҳангдӯстонаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта шуда аз ду ошиёна иборат аст. осорхона шӯъбаҳои асри санг, асри биринҷ, асрҳои шаҳри Мунки Бостонӣ ва дигар давраҳои таърихиро дар бар гирифта таҷассумгари таъриху тамаддуни қадимаи омӯзандаи миллати тоҷик мебошад. дар ошиёнаи якуми бино гӯшаи асарҳои таърихии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо номи президенти мо бозёфтҳои ҷамъовардаи кормандони осорхона ва гурӯҳи кории бостоншиносӣ Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ташкил гардида осори таърихию фарҳангӣ аз ҳаёти гузаштаи тамоми ҳудуди ноҳияи Ховалинг дар қабати дуюми иншоот ба намоиш гузошта шудааст. ҳар як гӯшаи осорхона вобаста ба таъриху тамаддуни миллати тоҷик дорои бозёфт ва ёдгориҳое мебошад ки ҳар бинандаро бо гузаштаи пурифтихори ниёгони тоҷик ошно месозанд. дар осорхонаи таърихии кишваршиносии ноҳияи Ховалинг зиёда аз 4000 нигораи бозгӯкунандаи тамоми давраҳои таърихӣ аз ҷумла 2000 осори заргарӣ, кулолгарӣ, оҳангарӣ, мисгарӣ, шишапораҳо, сафолоти гуногуни рӯзгордорӣ, зарфҳо, бозёфтҳои асбобҳои сангӣ ва дигар ёдгориҳо аз шаҳри Мунки Бостонӣ ҷамъоварӣ гардидааст. ёдгориҳои осорхона марбут ба асри санг, асри биринҷ, асрҳои миёна, давраи пеш ва баъди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. бо ибтикори сардори давлат пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон собкорони маҳаллӣ бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ як осорхонаи дуошиёнаи бисёр хуштари зебоӣ бунёд ёфт ки орзуи чандин солаи мо ҷомаи амал пӯшид. дар солҳои соҳиби истиқлолӣ дар ҳамин масъалаи осорхонашиносӣ боз эътибори бисёр калон дода мешавад. дар ҳаёти ҳар як қавму миллат, ҳар як сарзамин осорхона мавқеи муҳим дорад. осорхонаи таърихию кишваршиносии ноҳияи Ховалинг дар самти тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстию худшиносӣ, эҳтирому арҷ гузоштан ба таъриху тамаддуни пурғановати миллати тоҷик ва шинохти шахсиятҳои таърихии халқамон мусоидат мекунад. зеро дар гӯшаҳои осорхона ёдгорию бозёфтҳо аз давраҳои гуногуни таърихи миллати тоҷик аз ҷумла ҳахоманишиниён, селевкиҳо, кушониён, сосониён ва сомониён мавҷуд аст. таври зимни шиносоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, имрӯзҳо беш аз 10 нафар унвонҷӯи дохилию хориҷӣ дар ин осорхона ба корҳои илмию тадқиқотӣ машғул мебошад. осорхона дар тарбияи мо насли наврас мавқеи хуса дорад. тавре ки аз фани таърих ба мо маълум аст, диёри мо чун дигар гӯшаҳои кишварамон табиати зебо ва ёдгориҳои зиёди таърихию фарҳангиро дар оғӯши худ маҳфуз медорад, хусусан бошишгоҳи одамони ҷамоаи ибтидоӣ Кулдара ки умри қариб миллионсола дорад беназир мебошад. мо ҷавонон нишонаҳои дастии гузаштагонамонро дар осорхонаҳо дида хурсанд мешавем. он чӣ ки оид ба асри санг ва дигар давраҳои таърихӣ ба мо лозим аст, аз ҳамин осорхонаҳои таърихии кишваршиносии ноҳия дидаву омӯхта донишу маҳорати худро сайқал медиҳем. бинои осорхона бо истифода аз унсурҳои хоси миллию таърихӣ бо иқдоми сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ бунёд ёфта, тасвирҳои таърихии он аз соҳибтамаддун, соҳибкасб, соҳибтахассус ва ҳунарманд будани миллати тоҷик дарак медиҳанд. иншоот дар масоҳати 144 метри мураббаъ бунёд гардида бо мавриди истифода қарор гирифтани он 7 нафар бо ҷойи кор таъмин шуд. ноҳияи Ховалинг дорои табиати зебои нотакрор, ёдгориҳои зиёди таърихӣ, табиӣ ва фарҳангӣ буда таваҷҷӯҳи сайёҳони дохилию хориҷӣ ва донишмандони илмҳои гуногуни ҷаҳонро ба худ ҷалб кардааст. дар ҳамин замина танҳо соли гузашта ва нимаи аввали соли 2023 олимони ватанӣ бо таърихшиносону олимони соҳаҳои география, геология ва бостоншиносӣ аз 11 давлати ҷаҳон дар ҳудуди ноҳия доир ба омӯзиши қабатҳои хок ва давраҳои қадимаи таърихӣ корҳои илмию тадқиқотӣ ва ҷустуҷӯӣ анҷом дода ба дастовардҳои назаррас ноил гардидаанд. мо бисёр хурсанд ҳастем ки бештар аз 4000 нигора дар инҷа аёнан ҳастанд ва ҳам сайёҳи хориҷӣ ҳам дохилӣ метавонад ки ҳамчун дарс, ҳамчун масалан бигем ки тамошо карда як ғизои маънавӣ бигирад, бисёр як маълумоти илмӣ ҳатто бигирад. инҷа ҳама ба таври илмӣ
علمی عمومی مجهز گردانده شده است که بسیار مهم می باشد. در آینده هم با کوشش میکنیم که کارهای علمی عمومی را خوبتر برآوریم و همین در معرفی گردن تمدن بسیار بزرگ خلق تاجیک که این گوشه که همین تاجیکستان عظیم و خوالنگ می شود در ترغیب همین سهم ارزنده خود را بگذاریم و جوانان را در روحیه وطن دوستی، خودشناسی ملی، خودآگاهی ملی و دوست داشتن مادر وطن تربیت نمایید. تأکید کردن به مورد است که در زمان استقلالیت دولتی در زمینه توجه خاص پیشوای ملت محترم امام علی رحمان شماره انشاءات تاریخی و فرهنگی در تمام شهر نویه‌های مملکت زیاد گردید که این اقدام فرهنگ دوستانه به بلند شدن سطح معرفتناکی وطن دوستی و خودشناسی شهروندان مساعدت می‌کند. در ناحیه خاولینگ امروزها 4 آثارخانه فعالیت دارد و برابر ساکنان محلی همساله از آنها سیاحان زیادی داخلی و خارجی بازدید می‌کنند و با تاریخ و تمدن و فرهنگ غنی و پر افتخار ملت صاحب تمدن تاجیک از نزدیک شناس می‌گردند.